ассалому алайкум тамошобинон муҳтарам. нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбори аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студиои Шайсато имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияҳои водии Рашт ба анҷом расид. дар ҷараёни сафари кории бо барори пешвои миллат дар ноҳияҳои водӣ як қатор иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. 23 сентябр сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияҳои водии Рашт ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзҳои таҷлили ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ аз 20 то 23 сентябр бо сафари корӣ дар ноҳияҳои Сангвор, Нуробод, Тоҷикобод, Лахш ва Рашт қарор доштанд. дар ҷараёни сафари кории бо барору созанда пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор иншооти таъиноти гуногунро ки аз тарафи мардуми меҳнатдӯсти ноҳияҳои водии Рашт бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати кишвар сохта шуданд мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. яке аз ҳадафҳои асосии сафари корӣ мулоқоти президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сокинони ноҳияҳои водии Рашт, шиносоӣ бо вазъи зиндагии онҳо, натиҷагирӣ аз вазъи имрӯзаи рушди иҷтимоиву иқтисодӣ буд. جان بر جانت
имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар доираи ин сафар роҳбари давлат дар расми ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун иштирок намуда бо сокинону фаъолон суҳбату мулоқоти самимӣ доир менамоянд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи балҷувон нахуст бинои нави маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. гузориши хабарнигорони мо. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва суҳбату мулоқоти самимӣ бо сокинону фаъолон ба ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи муваққатии деҳаи Калтачинор меҳмони олиқадро раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи балҷувон нахуст бинои нави маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. Бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз 3 ошёна иборат буда бо тарҳи муосир дар масоҳати 1841 метри мураббаъ сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2019 дар асоси нақшачорабиниҳо ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. корҳои паймонкориву сохтмониро дар бинои маъмурӣ мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сафо 1 анҷом додаанд. иттилоъ дода шуд ки дар рафти корҳои сохтмонӣ 40 нафар бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин буданд. тамоми ҳуҷраҳои кории бинои нав бо дастгоҳу таҷҳизоти корӣ таъмин буда барои фаъолияти пурсамари кормандон бисёр созгор аст. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи корхонаи ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сафо 1 чунин бинои нави замонавӣ сохта ва ба истифода додем ки ин як тӯҳфаи арзишманд дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ба шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи балҷувон тараққӣ ва обод гашт. имрӯз ин ноҳияи кӯҳистон аз қудуми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гулгул мешукуфад. ба истифода додани бинои хуштарҳу замонавӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи балҷувон дар дили кӯҳистон як тӯҳфаи беназире дар соли ҷашни истиқлолияти давлатӣ барои мо хизматчиёни давлатӣ мебошад. акнун мо дар утоқҳои барҳавову муҷаҳҳаз бо таҷҳизотҳои зарурӣ фаъолият мекунем. ин моро водор менамояд ки вазифаҳои бардоштаамонро бо масъулияти дучанд ва бо сифат иҷро намоем. барои фароҳам намудани имкониятҳои хуби корӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи балҷувон изҳору сипоси миннатдорӣ менамоям. дар бинои нав ҳамзамон толори маҷлис бо 150 ҷои нишаст мавҷуд мебошад ки барои баргузории чорабиниҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. ҳуҷраҳои кории шуъбаю бахшҳои дастгоҳ ва мақомот ва бойгонӣ дар ошонаи якуми бино ҷойгир буда ҳуҷраҳои кории роҳбарияти ноҳия, дастгоҳи раиси ноҳия ва муовинон бо тамоми лавозимоти корӣ дар ошонаи дуюм муҷаҳҳаз мебошанд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ бо ташаббуси пешвои миллат чунин биноҳои зебо дар аксар шаҳру ноҳияҳо сохта ва истифода дода шудааст ки барои пешбурди фаъолияти корӣ мусоидат менамояд.
бо ба истифода додани бинои нави маъмурӣ барои беҳтар гардидани сатҳу сифати корбарӣ мусоид аст. дар ҳуҷраҳои корӣ технологияи иттилоотию коммуникатсионии сатҳи муосир васл ва бо мақсади ба роҳ мондани назорати доимӣ дар бинои мақомот камераҳои мушоҳидавӣ насб карда шудааст. саҳни бино дар масоҳати 431 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шуда бо мақсади ободу зебо нигоҳ доштани атрофи он дар масоҳати 680 метри мураббаъ корҳои кабудзоркунӣ анҷом дода шудааст. инчунин дар атрофи иншоот ниҳолҳои ороишиву сояфкан ва наздики 4000 дона гулҳои мавсимӣ шунинда шудааст. бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи балҷувон дар шафати шоҳроҳ ҷойгир буда бо тарҳи хос ва дар асоси санъати меъмории миллӣ бунёд шуда ба ҳусни маркази ноҳия зебоии дигар зам менамояд. با ابتکار و دستگیری اساسگزاری سулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи балҷувон аз нав сохта ба истифода дода шуд ва миллиандории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва мо хизматчиёни давлатӣ баҳри боз ҳам пойдор ва устувор нигоҳ доштани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ваҳдати миллӣ тамоми кӯшишу ғайрати хешро равона месозем ва боз ҳам баҳри гулукӯшипои ватани азизи хеш камари ҳиммат мебандем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода иншоотро тӯҳфаи арзишманди ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои таҷлил аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои тамоми кормандону сокинони ноҳия маънидод карданд. беҳсозии сатҳи кору хизматрасонӣ махсусан дар самти бонк дар деҳоти мамлакат ро ба беҳбудӣ оварда инфраструктури соҳа мукаммал карда мешавад. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои филиали бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк рақами 75-ро ифтитоҳ намуданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави филиали бонк 17 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи балҷувон бинои филиали бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк рақами 75-ро мавриди истифода қарор доданд. бинои филиали амонатбонк дар ноҳияи балҷувон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст. иншоот аз 2 ошёна ва таххона иборат буда дар ошёнаи аввал қисмати амалиётӣ, хазина, ҷойҳои ёрирасону толори бойгонӣ ва дар таххона бошад ҳуҷраи техникӣ ҷойгир мебошад. ошёнаи дуюми иншооти тозабунёд аз ҳуҷраи кории мудири шуъба, кормандон ва китобхона иборат аст. дар маҷмӯъ дар бинои филиали амонатбонк дар ноҳияи балҷувон 6 ҳуҷраи кории муҷаҳҳаз бо мизу курсии нав, компютер ва дигар технологияи муосир таъмин буда барои кору хизматрасонӣ мувофиқ аст. фармоишгари иншооти бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди умед мебошад. барои мо кормандони соҳаи амонатбонк имрӯз паёми нек аст ки дар як гӯшаи диёрамон ноҳияи балҷувон бинои нави филиали бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. бинои дуошёнаи замонавӣ бар ҳаво тӯҳфаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мо кормандони бонк мебошад. боиси ифтихор аст ки пешвои миллат дар ҳама суханрониҳояшон мавқеи занонро дар пешбурди соҳаҳои иқтисодиёту бонкдорӣ дар ҷои аввал мегузоранд. дар ҷавоб ба таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пешвои миллат мо кӯшиш менамоем ки хизматрасониҳои босифату саривақтиро ба муштариён пешниҳод намоем. бинои тозабунёд дар муддати кӯтоҳ бо тарҳи меъмории муосир дар масоҳати 419 метри мураббаъ бунёд гардидааст. зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур баҳои баланд дода масъулон ва дигар кормандони филиали бонкро ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба мизоҷон вазифадор карданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави
филиали бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк 17 нафар сокини ноҳияи Балҷувон бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. барои мо кормандони амонатбонк ба хусус ҷавонон боиси ифтихор аст ки дар як ноҳияи дурдасти кӯҳистони Балҷувон чунин як бинои замонавӣ муҳайё шудааст. аз номи кормандони филиали рақами 75 дар ноҳияи Балҷувон ба пешвои муаззами миллат барои чунин тӯҳфа дар 30-солагии ҷашни истиқлолият ватани азизу маҳбуб арзу сипос менамоем. дар бинои филиали бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк дар ноҳияи Балҷувон амалиёти гуногуни бонкӣ аз қабили кушодани суратҳисоби бонкӣ, интиқол ва гирифтани маблағ, пардохти хизматрасониҳо ва гирифтани қарзҳо ба роҳ монда шудааст. акнун сокинон имкон доранд ки маблағҳои андоз ва коммуналиро дар бинои нави бонкӣ пардохт намоянд. ёдрас мешавем ки дар ноҳияи Балҷувон аз хизматрасониҳои амонатбонк зиёда аз 2230 нафар нафақагир ва кормандони 78 корхонаву ташкилоти буҷетӣ дар самти дастрасии маблағи нафақа ва музди меҳнат истифода мебаранд. татбиқи нақшачорабиниҳо дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Балҷувон боиси бунёду навсозии иншооти гуногун таъинот гардид. аз ҷумла дар самти бо манзили зист таъмин намудани сокинон, махсусан дар маркази ноҳия, дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бунёди манзилҳои зисти бисёр ошёна дар назар дошта шудааст. имрӯз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Балҷувон ба корҳои сохтмонии 2 бинои истиқоматии 5 ошёна оғоз бахшиданд. 23 сентябр Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Балҷувон ба корҳои сохтмонии 2 бинои истиқоматии 5 ошёна оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд ки маслиҳати умумии иншооти сохташаванда 50-101 заминро дар бар гирифта, замини зери сохтмон 124 метри мураббаъ мебошад. дар биноҳои бунёдшаванда 50 хонаи истиқоматии барҳаво, аз ҷумла 10 хонаи як ва 40 хонаи дуҳуҷрадор ҷойгир карда мешавад. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳакаши он ҷамъияти саҳомии кушодаи санъии осп мебошанд. зимни муаррифии лоиҳаи бунёди биноҳои истиқоматӣ сарвари давлат ба таъмини сифати кор дар рафти бунёди сохтмон дастуру маслиҳатҳо доданд. бинои истиқоматӣ бо мақсади дар оянда таъмин намудани кормандони касбу кори гуногун бо манзили истиқоматии хизматӣ сохта шуда дар он шароити хуби зисту зиндагонӣ фароҳам оварда мешавад. имрӯз бо иштироки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Балҷувон ба корҳои сохтмони 2 бинои 5 ошёнаи истиқоматӣ оғози расмӣ бахшида шуд. дар иншооти сохташаванда барои истиқоматкунандагон тамоми шароити зисту зиндагонӣ муҳайё карда мешаванд. оғози бунёди ин бинои истиқоматии хизматӣ бори дигар аз ғамхориҳои сарвари давлат нисбат ба кормандони касбу кори гуногун шаҳодат медиҳад. иншооти мазкур тарҳ ва намои зебо дошта ба симои ноҳия зебогии дигар хоҳад бахшид. طبق لایحه در نزد انشاات میدانچه بازی کودکان و استراحت کلانسالان به نقشه گرفته شده است. همزمان هر دو بینای بنیادشونده دارای لیفت و جای مخصوصی لباس خشککنی میباشند. مطابق نقشه آینده در اینجا باز یک بینای دیگر 5 آشانه استقامتی خدمتی ساخته می شود. قید کردن به مورد است که در دوران صاحب استقلالی کشور با توجه و غمخوری های به واسطه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان قسمی بیشتر کارمندان ساختارهای گوناگون با منزل‌های استقامتی خدمتی تامین گردیدند و آغاز ساختمان 2 بینای استقامتی 5 آشانه در مرکز ناحیه بلجوان از تدبیرهای نوبتی در این سمت به شمار می رود. бунёди майдони парчам ва нишони давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар баробари фароҳам овардани имкони мусоиди истироҳату фароғат ва баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ ҳамчунин дар самти бедор кардани эҳсоси ватандӯстию меҳанпарастии ҳар як сокин хоса наврасону ҷавонон таъсири мусбат мерасонад. имрӯз дар ноҳияи балҷувон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони парчам ва нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ карда шуданд. гузориши ҳамкорони мо.
23 сентябр ҳамчунин дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳия майдони парчам ва нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. майдони парчам ва нишони давлатӣ дар маркази ноҳияи балҷувон дар асоси нақшачорабиниҳо ба хотири истиқболи шоиста аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди боғи фарҳангии фароғатии ноҳия бо тарҳи муосир бунёд карда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди иншоот нахост бо нишонаи арҷу эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти миллӣ дар пояи нишони давлатӣ гулчанбар гузоштанд. баландии пояи нишони давлатӣ 21.15 метр буда баланд бардоштани он дар бедор сохтани эҳсоси худшиносию худогоҳӣ ва ватандӯстии сокинон махсусан наврасону ҷавонон мусоидат мекунад. нишони давлатӣ дар маркази ноҳияи балҷувон бо назардошти эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ ва арҷу эҳтиром гузоштан ба рамзҳои давлатӣ бунёд гардидааст. сипас пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ парчами миллиро бо садо додани суруди миллӣ парафшон намуданд. баландии сутунпояи парчами давлатӣ дар маркази ноҳияи балҷувон 35 метрро дар бар мегирад. матои парчам 14 метр дарозӣ ва 7 метр паҳноӣ дорад. масоҳати умумии майдони парчам ва нишони давлатӣ 7200 метри мураббаъро ташкил дода барои сайругашт ва истироҳати сокинону меҳмонон, инчунин гузарондани чорабиниҳои оммавӣ, фарҳангӣ, фароғатӣ ва машқҳои пагоҳирӯзӣ мусоид мебошад. иншоот бо зиёда аз 500 адад ниҳоли гуногуни ороишиву ҳамешасабз ва дар масоҳати 200 метри мураббаъ бо гулҳои рангоранг хурам гардида нишастгоҳҳои замонавӣ гузошта шудааст.
راهروهای حدود آن سفالک پوش گردیده در مرکز میدان فواره رنگارنگ دقت جلب کننده بنیاد گردیده است. کارهای پیمانکاری و ساختمانی را در میدان پرچم و نشان دولتی متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود مگاتکنیک انشاات با سطح و صفت بلند به انجام رساندند. پرافشانی پرچم ملی و بلند برداشته شدن نشان دولتی در مرکز ناحیه بلجوان برابر تامین زیبایی موضع همچنین عامل مهم در سمت بیدار کردن احساس وطندوستی و میهن‌پرستی هر یک ساکن، خاصه نورسان و جوانان می باشد. در میدان پرچم و نشان دولتی با مقصد تامین استراحت خوب و با فراغت ساکنان و مهمانان هنگام شبانه 34 چراغک و 12 عدد روشنی دهنده 12 متر گذاشته شده است. بلند برداشتن نشان دولتی در مرکز ناحیه بلجوان باعث سرفرازی و خوشنودی کل جوانان ناحیه می باشد. امروز در ناحیه بلجوان یک گلباغ آباد و زیبا افتتاح گردیده است که کل جوانان می توانند در این گلباغ آباد و زیبا آمده استراحت و فراغت نمایند. ما جوانان مینداری خود را به اساسگزاری صلح و وحدتی ملی می رسانیم و جواباً به این غمخواری اساسگزاری صلح و وحدتی ملی وعده می دهیم که در آینده نامبردار تاجیکستانی عزیزمان می گردیم. ما جوانان سعادتمند ناحیه بلجوان می بالیم و افتخار و شکرانه از آن می نماییم که زاده دوران استقلال هستیم و در وطن تنج و آرام، صلح و ثبات و در زیر سایه یک پیشوای حلیم و غمخوار عمر به سر برده ایستاده ایم. بلند برداشته شدن پرچم دولتی نشانه از صلح و ثبات و نشانه از صاحب استقلالی دولت می باشد. نداری صمیمی خود را از نام کل جوانان ناحیه بلجوان و اساسگزاری صلح و وحدتی ملی پیشوای معظم ملت می رسانم که بهر ما جوانان چنین شرایط‌های مساعد را فراهم آورده است. بنیاد ورزشگاه‌ها در سمت تشکیل تمرین‌های هر روزه، برگزاری مسابقه‌های گوناگون ناحیوی و ولایتی، چاره‌بینی‌های فرهنگی سطح بلند، ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و عمومی‌گردانی ورزش در بین ساکنان امکان وسیع فراهم می‌آورد. در دوره سفر کاری به ناحیه بلجوان، اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ورزشگاه مرکزی ناحیه را به استفاده داده در برنامه رنگین فرهنگی اشتراک نمودند. 23 سентябр در ناحیه بلجوان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ورزشگاه مرکزی ناحیه را با 6000 جای نشست به استفاده داده در برنامه رنگین فرهنگی اشتراک نمودند. ورزشگاه مرکزی ناحیه بلجوان از جمله انشاات جشنی به افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بوده مساحت آن 368 گکتار را در بر میگیرد. میدان عمومی زیر انشاات باشد 1446 متر مربع را تشکیل می دهد. کارهای ساختمانی در انشاات سال 2019 آغاز گردیده با جلب 45 نفر متخصص جمعیت دارای مسئولیت محدود تاجیک راهساز با صفت بلند به انجام رسانیده شده است. مبلغ گذاری انشاات از جانب دیرکسیون ساختمان انشاات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عملی گردیده از 4 منبر نشستگاه و همچنین جای مخصوص برای مهمانان عالی قدر عبارت می باشد. حجره‌های کاری مأموریت، ناظر، داوران، تکنیکی، لباس عوض‌کنی، مربیان، نقطه طبی و نظارت دوپینگی انشاات معاصر ورزشی با بهترین شرایط در قسمت‌های زیر نشستگاه‌ها ساخته شده‌اند. مساحت میدان بازی فوتبال ورزشگاه 105 بر 68 متر را تشکیل داده در مساحت 13944 متر مربع سبززار گردیده است. همچنین یک قسمت انشاات در مساحت بیش از 2400 متر مربع سفالک پشت و اطراف آن به اندازه 7000 متر مربع کبودیزار شده است. ورزشگاه مرکزی ناحیه بلجوان در زمینه توجه همیشگی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به رشد ورزش و سالمی جامعه بنیاد گردیده است. مورد استفاده قرار گرفتن ورزشگاه در سمت تشکیل تمرین‌های هر روزه، برگزاری مسابقه‌های گوناگون ناحیوی و ولایتی، چاره‌بینی‌های فرهنگی سطح بلند، ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و عمومی‌گردانی ورزش در میان ساکنان امکان وسیع فراهم آورد. برابر به استفاده دادن انشاات خوش‌طرح ورزشی در ناحیه بلجوان 10 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. در حدود ورزشگاه 4 روشنی دهنده کلان و 25 عدد چراغ مخصوص نصب کرده شده است که برابر فراهم ساختن شرایط برای مشغول شدن با ورزش هنگام شبانه به زیبایی موضع زینت خاصه ضم نماید.
давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини рушди ноҳияи балҷувон ва ҳалли масъалаҳои иқтисодии он 780 миллион сомонӣ маблағ равона намудааст. Дар ин давра дар ноҳия 16 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи беш аз 248 миллион сомонӣ амалӣ карда шуда, ҳоло иҷрои корҳо дар доираи 5 лоиҳаи дигар идома дорад. Имрӯз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон пас аз ифтитоҳи варзишгоҳи марказӣ дар ҷамъомади тантанавӣ суханронӣ намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ба истифода додани варзишгоҳи марказии ноҳияи балҷувон дар ҷамъомади тантанавӣ суханронӣ карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчиёни чорабиниро ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфта ифтитоҳи варзишгоҳро тӯҳфаи арзишманд барои сокинони заҳматдӯсти ноҳия маънидод карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки сокинони ноҳияи балҷувон бо дарки баланди масъулият ва хештаншиносии корҳои ободонию созандагиро боз ҳам вусъат бахшида дар пешрафту ободии ватани азиз саҳми шоиста мегузоранд. сокинони заҳматқарини ноҳияи балҷувон дар қатори дигар шаҳрнояҳои ватани маҳбубамон ҷиҳати истиқболи 30-мин солгарди истиқлоли давлатии корҳои ободонию созандагиро вусъат бахшида ба ин муносибат то ба имрӯз 380 иншооти гуногуни истеҳсолию иҷтимоиро бунёду аз навсозӣ карданд ва дар даҳҳои иншооти дигар корҳои бунёдкорию аз навсозӣ идома доранд. аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо мақсади таъмин намудани рушди ноҳияи балҷувон ва ҳалли масъалаҳои иқтисодии он дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ 780 миллион сомонӣ маблағ равона карда шудааст. дар ин давра дар ноҳия 16 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи беш аз 248 миллион сомонӣ амалӣ карда шуда, ҳоло иҷрои корҳо дар доираи 5 лоиҳаи дигар идома дорад. дар доираи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи балҷувон барои солҳои 2016-2020 25 лоиҳа ба маблағи 84 миллион сомонӣ иҷро шудааст ва дар барномаи навбатӣ барои солҳои 2021-2025 боз 129 лоиҳа ба маблағи 334 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст ки барои рушди инфраструктури соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ равона карда мешаванд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хотирнишон карданд ки шароити ноҳия барои растанипарварӣ ва чорводорӣ бисёр мусоид буда рушди ин бахшҳо метавонад дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ ва ба кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дошта бошад. аз ин лиҳоз масъулин вазифадор гарданд ки доир ба ташкили фермаҳои чорводорию паррандапарварӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ дар мавзеъҳои мусоид, истеҳсолу захира кардани маҳсулот ва таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати соҳат чораҳои дахлдор андешанд. дар давраи соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат барои беҳтар таъмин намудани мардум бо нерӯи барқ дар ҳудуди ноҳияи балҷувон нерӯгоҳҳои хурди барқии обӣ, ҳорма ва пушти боғ бо иқтидори умумӣ 360 киловатт сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. ҷиҳати аз бомбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ бахшидан ва табдил додани мамлакат ба кишвари транзитӣ як қатор лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалӣ карда шуд ки ноҳияи балҷувонро низ дар бар мегирад. аз ҷумла роҳи мошингарди данғара кангурд балҷувон ховалинг ба маблағи 190 миллион сомонӣ таҷдид гарда соли 2019 ба истифода супорида шуд. ҳамчунин сохтмони роҳи мошингарди балҷувон сари хосор ба маблағи умумӣ 85 миллион сомонӣ оғоз гарда то ба имрӯз дар доираи ин лоиҳа 43 миллион сомонӣ аз худ карда шудааст. таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди ноҳияи балҷувон 45 бинои нави муассисаҳои таълимӣ барои 5250 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода шудааст. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки мардуми сарбаланду заҳматқарини ноҳияи балҷувон ба шукронаи соҳибватанию соҳибдавлатӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ба хотири боз ҳам ободу зебо ва пешрафтаву нерӯманд гардонидани ватани маҳбубамон чун ҳарвақта сарҷаму аҳлона ва бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ саъю талош мекунанд. пас аз суханронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барномаи рангини фарҳангии таҳия намудаи аҳли санъату ҳунар пешниҳоди иштирокчиёни чорабинӣ карда шуд.
мукаммалсозии инфраструктури сайёҳӣ боиси рушди соҳа мегардад. натиҷаи ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. ноҳияи Балҷувон бо маконҳои табиии зебояш барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҷолиб аст. имрӯз дар маркази ноҳияи Балҷувон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарабхонаи Саиди Хосор мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Балҷувон тарабхонаи Саиди Хосорро ба истифода дода бо имконоти муосири хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. иншооти муосири хизматрасонӣ дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ солҳои 2019-2021 бо истифода аз санъати хоси меъмории миллӣ бунёд гардидааст. Тарабхонаи Саиди Хосор аз ду ошиёна иборат буда дар асоси дастгириҳои ҳамешагии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз бахши хусусӣ бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ Насимҷон Сатторов сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот соли 2019 оғоз гардида то 50 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо ҷои кори муваққатӣ ва маоши хуб таъмин буданд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани он 15 нафар бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуда барои ташкили хизматрасонӣ, баргузории тӯю, маъракаҳои хурсандии сокинон ва дигар чорабиниҳо имкони хуб муҳайё гардидааст. дар тарабхона ба мизоҷон асосан хӯрокҳои миллӣ ва замонавӣ аз сайдҳои гуногун омода ва пешниҳод гардида дар он имкони хизматрасонӣ ба 200 нафар дар як вақт мавҷуд мебошад. намои дохилӣ ва берунии иншоот бо шаклу унсурҳои хоси миллӣ ва муосир оро ёфта ба маркази ноҳия зебогии хос зам менамояд. тарабхона дар соҳили дарёи Талхак, яке аз мавзеъҳои зебоманзари ноҳия ҷойгир буда, таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонони дохилӣ ва хориҷиро ба худ бештар ҷалб мекунад. ноҳияи Балҷувон дорои мавзеъҳои зиёди таърихиву сайёҳӣ мебошад ва сохта ба истифода додани чунин иншоот ба манфиат буда дар самти муаррифии меҳмондории хоси тоҷикон ва санъати меъмории миллӣ ба сайёҳону меҳмонони хориҷӣ мусоидати зиёд мекунад. ба таъкиди масъулон, мавриди истифода қарор гирифтани иншооти хизматрасонии Саиди Хосор дар рушди инфраструктури соҳаи сайёҳии ноҳияи Балҷувон такмили низоми хизматрасонӣ ва дар ин асос барои ҷалби бештари таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонони дохиливу хориҷӣ замина мегузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар иншооти нави хизматрасонӣ барои сайёҳон ва меҳмонони дохиливу хориҷӣ иқдоми соҳибкори ватаниро шоёни таҳсин хонда ба масъулон ҷиҳати рушди соҳаи туризм ва фароҳамсозии инфраструктури боз ҳам беҳтар дар ин гӯшаи зебоманзари мамлакат дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Балҷувон осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияро ба истифода доданд. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Балҷувон осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияро ба истифода доданд. осорхона аз 3 ошиёна иборат буда дорои тамоми шароит барои маҳфуз доштани нигораҳо, бозёфтҳо ва аксу мусаввараҳо мебошад ва ҳар як ошиёна давраҳои таърихии ба худ хосро инъикос менамояд. дар ошиёнаи якуми бинои осорхона толорҳои бостоншиносӣ, мардумшиносӣ ва толори асри миёна ҷойгир карда шудааст, ки маҷмӯан 193 метри мураббаъ масоҳат дорад. толори мардумшиносӣ ба марҳилаҳои гуногуни таърихӣ аз ҷумла давраи асри санг ва биринҷӣ тааллуқ дорад, ки дар он нигораҳои олоти сангӣ, табараҳои сангии дорои таърихи беш аз 6000 сола, давраи асри биринҷӣ бо олоти кӯза ва дигар асбобҳои рӯзгор нигоҳдорӣ мешавад. ҳамаи нигораҳои давраи асри сангу биринҷӣ аз ҳудуди ноҳияи Балҷувон ҷамъоварӣ гардидааст. ҳангоми кофтуковҳои бостоншиносӣ аз ҳудуди ноҳия зиёда аз 30 қабр пайдо карда шудааст, ки дар натиҷа ёдгориҳои зиёде ба даст омаданд. аз ҷумла қабре ки сарбоз бо асб ва лавозимоти ҷангиаш пайдо шуд, ба асри 7 давраи тахориҳо мансуб буда дар осорхона ба таври зинда барқарор карда шудааст ва он аз кӯҳантарину муҳимтарин бозёфт ба шумор меравад. ҳамзамон дар ин ҷо тангаҳои мутааллиқ ба ибтидои асри миёна, ки ба тангаҳои сосониён шабоҳат доранд ва овезаҳои фулӯзин маҳфузанд. дар осорхона бо гузоштани аксҳое ки бевосита рафти
کارهای حفراتی و باستانشناسی را نشان میدن. این برای تماشابینان، برای آنهایی که تاریخ را دوست می‌دارند نشان داده شده است. همزمان دیگر بازیافت‌های کلانی که از قبرستان شهیدان اثر خاصار پیدا شد در لوحه علاهیده گذاشته شده است که در آنجا از لوازمات جنگی، نوک نیزه، پیکان، خب دیگر آلات روزگارداری، همش آینه و چیزهای دیگری که در رفت افراط‌ها پیدا شدن گذاشته شدن. گویم عجیبه که در حدود ناحیه بلجوان در قلعه دادی به دست آمد این یک آویزه یا اینکه به شکل دیگر میگن امولیت سیمرغ هست که سیمرغ این یک پرنده افسانوی که در تمدن مردم آریایی خیلی مقام بلند دارد و همه میدانند که در شاهنامه حکیم فردوسی نیز سیمرغ همچون یک پرنده حیات‌آفر، پرنده اقبال، پرنده بخت، پرنده زندگی تصنیف یافته است که خیلی که زالیزر پدری رستم را میبرد پرورش میکند و بعد از آن بین آدمان برمیگرداند. خب و این آویزه از فلزات ساخته شده است. آن اصلا از میس، سرب و میس، آمیخته سرب و میس که آن را به گردن خود می آویختند و متخصصان بعد از آموختن و تحقیق کردن این همین آویزه را، همین امولیت را همچون رمزی این آثارخانه تاریخی و کشورشناسی قبول کردند. یک گوشه دیگر به دوره سامانیان بخشیده شده است که در آن یادگاری‌های تاریخی در حدود تاجیکستان مرکزی و جنوبی بیشتر پیدا شده است و معرفگر رشد هنرمندی، شهرداری و بافندگی این منطقه میباشد. در گوشه مردمشناسی آشیانه یکم آثارخانه یادگاری‌هایی که از رشد و پیشرفت هنرهای مردمی، طرز لباسدوزی، لباسپوشی، استحصال اسباب‌های گوناگون روزگار و زیست و زندگانی مردم منطقه در عصرهای گوناگون بشارت می‌دهد گرد آورده شدند. تالار نمایش آشیانه دوم در مساحت 400 متر مربع تاریخ ناحیه را در دوران پیش و بعد صاحب استقلالی مملکت فرا میگیرد. در این قسمت آثارخانه 10 عکس تاریخی پیشوای معظم ملت پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان محترم امامالӣ رحمان در سمت دولتسازی، رشد ساحه‌های گوناگون از جمله سیاست، راه و نقلیات، انرژتیک و غیره را در بر میگیرد با طرح و دیزاین مخصوص تهیه و گذاشته شده است. در یک گوشه کلان آثارخانه نمونه ها از شورش واسع در شکل نگاره موجود می باشد. انبار نگهداری نگاره ها، حجره های کرانتینی و لباس نگهداری، تشخیصگاه، حجره های کاری کارمندان با تمام شرایط زمان معاصر از جمله میز و کرسی، کامپیوتر و دیگر امکانات در آشیانه سوم بنا جایگیر شده است. بینای آثارخانه با استفاده از عنصرهای خاص ملی و تاریخی بنیاد یافته در آن تصویرها از گذشته تاریخی ساکنان ناحیه جایگیر کرده شدند که از صاحب تمدن، صاحب کسب، صاحب تخصص و صاحب هنر بودن ملت تاجیک شهادت می‌دهند. آثارخانه تاریخی و کشورشناسی ناحیه بلجوان جهت در روحیه وطندوستی و وطنپرستی، ارزگذاری به تاریخ پرغناوت ملت تاجیک و شناخت شخصیت‌های تاریخی خلق تاجیک تربیت نمودن نسل نورس و جوان مساعدت می‌کند. زیرا در اینجا از دولتداری، مبارزه و جانیساری‌های فرزندان برآمد ملت از جمله اسماعیل سامانی، سپیتامن، مقنع، سنباد موغ، دیوشتیچ، ابو مسلم خراسانی، یعقوب لیث، تیمورمالک، واسع و صدها نفر دیگر معلومات زیاد محفوظ می باشد. بینای نو و زمانوی در دایره سیاست فرهنگ پرورانه پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان محترم امامالî رحمان و نقشه چهاربینی ها بخشیده به 30 سالگی استقلال دولتی با دستگیری حکومت مملکت ساخته شده است. در رفت ساختمان بنا بیش از 45 نفر ساکنان محلی صاحب کار موقتی و معاش خوب شدند. کارهای ساختمانی در انشاات مذکور ماه مارس سال 2019 آغاز گردیده از جانب متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود الیت استروی سرویس با سطح و صفت بلند به اتمام رسانیده شدند. مساحت زمینی برای بنیاد آثارخانه جدا گردیده 15 صد زمین را تشکیل نموده خود انشاات در میدان 593 متر مربع با شکل زیبا قامت افراخته است. هنگام ساختمان توجه اساسی به مطابق گردانی بیرون و داخل بنا به گذشته این منطقه و نگاره‌های تاریخی موجوده روانه کرده شده است.
ҳоло дар хазинаи осорхонаи навбунёд зиёда аз 1500 нигораи таърихӣ гирд оварда шудааст. Осорхона аз 5 шуъба иборат мебошад, ки ҳар кадоми он вобаста ба таъриху тамаддуни халқи тоҷик фаъолият намуда, насли ояндаро ба таърихи ниёгонамон шинос месозад. Бо бунёди осорхона сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор шуданд. Дар толорҳои осорхона ҳунарҳои мардумӣ бо осорҳои заргарӣ, кулолгарӣ, оҳангарӣ, мисгарӣ аз асрҳои 9 то 19 ва дигар бозёфтҳо нигоҳдорӣ мешаванд. Сокинони ноҳия баҳри ғанӣ гардонидани хазинаи осорхона нигораҳоеро, ки аз аҷдодонашон мерос мондааст, ба осорхона тӯҳфа карда истоданд. ман миннатдории худ ва аҳли оилаамон ва кулли мардуми ноҳияи балҷувонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки ба мо осорхонаи зебову замонавӣ, ки бо тамоми шароиташ муҳайё мебошад, тӯҳфа кардааст. ман аз хурдиам бо ҳамроҳии падару модарам ҳамин нигораҳои таърихие, ки дар ҳамиҷа шумо тамошо карда истодаед, ҳамаи ҳаминро бо ҳамроҳии падарам ҷамъоварӣ намуда дар ҳамин осорхонаи мардумии ноҳияи балҷувон пешниҳод кардем, ки тамоми мардуми ҷаҳон омада тамошо кунанду таърихи ноҳияи балҷувони бостониро тамошо кунанд, бифаҳманд ки чӣ хел балҷувон таърихӣ будааст. нигораҳое ки дар инҷо ҷамъоварӣ шудааст аз асрҳои 1 то асри 21 дар ин осорхонаи мардуми ноҳияи балҷувон ҳаст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин иқдоми сокинони ватандӯст баҳои баланд доданд. Ба масоҳати 800 метри мураббаъ сафолакпӯш намудани роҳравҳо, 102 метри мураббаъ кабудизоркунӣ, аз ҷумла дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ аз корҳои ободоние ба шумор мераванд, ки дар атрофи осорхона анҷом дода шудааст. дар осорхона устохонаи таъмири маҳсулоти кулолгарӣ ва шишагӣ, устохонаи нусха кардани нигораҳо, таъмири маҳсулоти нахдор, сехи таъмири маҳсулоти дӯзандагӣ ва дигар намуди хизматрасониҳо мавҷуд аст. қобили тазаккур аст, ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ зиёд гардидани шумораи иншооти фарҳангӣ дар ноҳия, сатҳи маърифатнокӣ ва ҳуввияти миллии мардум боз ҳам баландтар гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз тамошои пурраи толорҳои осорхона дар китоби меҳмонони фахрӣ соядаст гузоштанд ва ба масъулин барои боз ҳам ғанӣ гардонидани хазинаи осорхона ва муаррифии ҳарчи бештари таърихи миллати тоҷик ба меҳмонону сайёҳони хориҷӣ дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. бинои осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияи балҷувон, ки дар заминаи сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шудааст, ба симои маркази ноҳия ҳусни тоза замн намудааст. имрӯз ҳамчунин сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Темурмалик идома ёфт. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи муваққатӣ роҳбарият ва фаъолони ноҳия самимона истиқбол гирифтанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст боғи фарҳангию фароғатии ба номи Бобоюнус Худойдодзодаро пас аз таъмир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имкониятҳои боғ, ки бо санъати баланди меъморӣ аз ҷониби сокинони ватандӯсти ноҳия навсозӣ гардидааст, шинос шуданд. гузориши ҳамкорони мо. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншоот бо сафари корӣ ба ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ташриф оварданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи муваққатӣ роҳбарият ва фаъолони ноҳия самимона истиқбол гирифтанд. нахуст дар ноҳияи Темурмалик Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи фарҳангию фароғатии ба номи Бобоюнус Худойдодзодаро пас аз таъмир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имкониятҳои боғ, ки бо санъати баланди меъморӣ навсозӣ гардидааст, шинос шуданд. дар ҳудуди боғ роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. дар ин тадбир кадбонуҳои ноҳия, ҳунармандону косибон масъули дастранҷи худро ба маърази дид гузошта аз рушду равнақи ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Темурмалик иттилоъ доданд. аз ҷумла кашидадӯзиву гулдӯзӣ, атласу адрасбофӣ дар намоишгоҳ пешниҳод гардонида шуд. иброз гардид, ки бо роҳандозии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Темурмалик низ тадбирҳо ҷиҳати рушди ҳунарҳои миллӣ ҷоннок гардида, омӯзиши ҳунарҳои гуногун миёни ҷавонон равнақ дода шуд. зимни суҳбати самимии ҳунармандон ба пешвои муаззами миллат барои таваҷҷӯҳи хосашон нисбат ба ҳунару ҳунармандӣ, дастгирии соҳибистеъдодон ва ҷорӣ намудани имтиёзҳои гуногун барои рушди ҳунарҳои миллӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. ҳамчунин дар
намоишгоҳ маҳсулоти кишоварзӣ ки самараи заминҳои ҳосилхези ноҳияи Темурмалик мебошад ба маърази тамошо гузошта шуд ки аз рушду равнақи соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия гувоҳӣ медиҳад. Сипас сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имкониятҳои боғи фарҳангиву фароғатӣ ошноӣ пайдо намуданд. боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Бобоюнус Худойдодзода дар масоҳати 20750 метри мураббаъ аз навсозӣ карда шуд ва дар он барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони ноҳия шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Дар ҳудуди боғ дарахтони нодиру зебои сояафкан ба монанди кипарис, можжевелик, сиренаи ҳиндӣ ва каштан шинонида шуда, ҳамчунин ҳудуди боғро 25 000 бех гулҳои мавсимӣ зебоором мебахшад. нигоҳубини дарахтон ва гулу бутаҳои ороишӣ бо таври муосир роҳандозӣ гардидааст. 2250 метри мураббаъ роҳравҳои ҳудуди ин макони фарҳангӣ бо санъати баланди меъморӣ сафолакпӯш карда шудааст. иттилоъ доданд ки дар иншооти мазкур шароити мусоид барои гузарондани барномаҳои фарҳангӣ, истироҳати сокинон ва мусобиқаҳои варзишӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла қомат афрохтани амфитеатри зебову замонавӣ барои гузарондани консерту дигар чорабиниҳо имконият фароҳам намуд. ҳамчунин дар боғ барои гузарондани тамрину сабқатҳои варзишӣ як майдончаи муосири варзишӣ бунёд карда шудааст. ҳангоми таҳияи лоиҳа ва анҷоми корҳои навсозӣ таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи имконияти бозиву фароғати кӯдакону наврасон зоҳир карда шуд. аз ин ҷост ки дар ҳудуди боғ аттраксионҳои дилхушӣ барои кӯдакон ва дар масоҳати 500 метри мураббаъ майдони алоҳидаи бозии гуногун ташкил карда шудааст. барои сокинону меҳмонон дар дохили боғи фарҳанги фароғатӣ нуқтаи алоҳидаи хӯроки умум ва ошхона бо 60 ҷойи нишаст ташкил карда шудааст. даромадгоҳи боғ бо услуби баланди меъморӣ ва ороишоти зебо бунёд ёфта гирду атрофи боғ панҷарабандӣ гардидааст. дар ҳудуди боғи фарҳангиву фароғатӣ фаввораҳои замонавӣ бо шаклу услуби хоса сохта шуд. хусусан шомгоҳон боғи мазкур барои сайру гашти мардуми мавзеи ниҳоят қулай буда чароғонӣ ва гуногунрангии ҳудуди боғ диққатҷалбкунанда мебошад. иттилоъ дода шуд ки навсозии иншооти мазкур соли 2019 оғоз гардида имрӯз ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуд ки тӯҳфаи арзанда барои сокинони ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. зимни боздид Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода масъулинро барои нигоҳубини дуруст ва ҳифзи ҳамаҷонибаи иншооти мазкур вазифадор намуданд. имрӯз дар ноҳияи Темурмалик бо иштироки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи нави фарҳангиву фароғатӣ ва истифода дода шуд. дар дохили боғи мазкур ҷойҳои нишаст, ҷойҳои бозӣ барои кӯдакон, фаввораҳои ранга, ҷой барои баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ сохта шудааст ки мо ҷавонон фориғ аз дарсҳо ба ин ҷо омада сайру гашт менамоем. дар шароити омодагиҳову ҷашнгириҳои 30-солагӣ боғи нав бунёд карда шуд ки ин боғ дар сатҳи байналмилалӣ бигӯем ки имрӯз қарор дорад, хато намекунем. ҳамаи ҳамин бевосита ба ташаббуси пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. با شرافت تشریف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان در ناحیه ما باغ فرهنگی و فراغتی گشوده شده است و ما شکرانه از آن میکنیم که چنین سروری عادل و مهربان داریم. برای ما جوانان خوش اقبال چنین باغ زیبا به استفاده دادند که ما میتوانیم هر روز در گلگشت‌هایش استراحت و گشت و گذار نماییم. یک باغ فرهنگی و فراغتی برای سرگشت تمام ساکنان ناحیه تمومالک ساخته به استفاده داده شد. ما جوانان باید وطنمان را پشتیبان باشیم، به قدرش برسیم و با تمام هستی درک نماییم که برای استوار نمودن پایه‌های استقلال ملی سهمگذار باشیم. با مقصد حفظ مقدسات ملی و ارج گذاشتن به اصالت ملی در شهر و ناحیه‌های مملکت میدان‌های پرچم و نشان دولتی بنیاد کرده می‌شوند. امروز در ناحیه تمورمالک با اشتراک اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نشان دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار داده شد. 23 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Темурмалик асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд.
майдони нишони давлатӣ дар ҳудуди шаҳраки баҳманруд дар масоҳати 1292 метри мураббаъ ташкил гардида, баландии пояи нишон 22 метрро ташкил медиҳад. сутунпояи нишони давлатӣ бо санъати баланди меъморӣ ва бо истифода аз сангҳои ороишӣ бунёд ёфта, корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. дар майдони мазкур барои сайру гашту ва тамошои сокинону меҳмонони ноҳия шароитҳои мусоид фароҳам гардидааст. аз ҷумла бунёди 4 фаввораи замонавӣ аз ду тарафи майдон ин маконро барои истироҳату фароғат муносибу мусоид ва зебо намудааст. яке аз ҳамон нишонаҳои асосӣ мо нишони давлатӣ, парчами давлатӣ, пули давлатӣ, дигар. ана имрӯз мо дар пеши нишони давлатӣ истем. ин ифтихори мо аст. ин ифтихори миллати тоҷика. миллати тоҷика дар тамоми дунё муаррифӣ мекунад. албатта мо ба ин фахр мекунем. дар ин зарфи 30 сол мо ба ин рӯзҳои нек расидем. шахсан ҳамин ноҳияи мо як майда як ноҳия буд. ҳамин ҷада ин ҳамин бинои банк буду, бинои ҳукумат, ягон ҷамоат, дигар ягон бино. ҳозир шумо бинед маркази ноҳияро шинохта намешавад. гирду атрофи иншооти навро гулу буттаҳои ороишӣ зебу зинат медиҳад. дар маҷмӯи 132 метри мураббаи майдони нишони давлатӣ майсазор гардида, дар гирду атрофи он наздики 1000 адад гулҳои мавсимӣ бо шаклу ороишоти гуногун шинонида шудааст. ҳамчунин роҳрав ва ҳудуди иншоот дар масоҳати 1200 метри мураббаъ сафолатпӯш карда шудааст. чароғонии мавзеи мазкурро шомгоҳон 15 сутунпоя бо чароғҳо равшанӣ медиҳад. ифтитоҳи яке аз рамзҳои давлатӣ, нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боиси ифтихори мо ҷавонони даврони истиқлол мебошад. ман ҳамчун як ҷавон духтари даврони истиқлол сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллатро пайравӣ намуда, тамоми ҷидду ҷаҳдамро ба он равона месозам, ки дар ободиву шукуфоии ватани азизи хеш саҳмгузор бошам. қобил ба тазаккур аст ки сохтмони майдони нишони давлатӣ дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири ҳифзи муқаддасоти миллӣ ва арҷ гузоштан ба асолати миллӣ бунёд гардида барои баргузории иду ҷашнҳо дар ин ҷо имконияти зарурӣ фароҳам оварда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба масъулин дастур доданд ки гирду атрофи нишони мазкур ҳамеша чунин ободу зебо ва сабзпӯш нигоҳ дошта шавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кории дар ноҳияи Темурмалик дар шаҳраки баҳманруд бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро мавриди истифода қарор доданд. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Темурмалик дар шаҳраки баҳманруд бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро мавриди истифода қарор доданд. سازندگی اصلاحت کردی تو صرف میلت
таълимгоҳ тибқи нақша дар масоҳати 2500 метри мураббаъ доман густурда аз 4 ошиёна ва 29 синфхонаи таълимӣ аз ҷумла утоқҳои фаннӣ, синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ, таълими меҳнат барои духтарон ва писарон, омодагии дифои ҳарбӣ иборат мебошад ва барои 1280 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншоот бо дар назардошти стандартҳои ҷаҳони муосир бунёд шуда, ҳамчунин аз толори варзишӣ бо 100 ҷои нишаст, маҷлисгоҳ барои 150 ҷой, ошхона барои 48 нафар, китобхона бо толори хониш, синфхонаи инкишофи кӯдак барои омода намудани кӯдакон ба мактаб, утоқи махсус барои омӯзиши бозии шоҳмот бо тахтаи электронӣ ва компютери намуди моноблок иборат мебошад. ҳамзамон муассисаи таълимӣ дорои буғхона буда дар фасли зимистон имконияти бо ангишт гарм нигоҳ доштани тамоми ҳуҷраҳоро дорад. Ассалому марҳабо эй сарвари олӣ мақом. Сад салом аз номи мо эй пешвои тоҷикон. ҳар куҷо як хонае, як мактабе обод шуд. сулҳу оромӣ бадим, осудагӣ бунёд шуд. чун шумо як раҳнамои миллати озодае, роҳи сулҳу ваҳдати моро шумо бикшодаед. муҳтарам пешвои муаззам миллат, мо хонандагон ба шумо саймона арзи сипос менамоем ки маъз бо дастгирии доимиятон соҳаи сарнависои ҷомеа маориф рушд нумӯ карда дар чунин симхонаҳои зебо ва муҷаҳҳаз бо тамоми шароитҳои таълимӣ таҳсил менамоем. барои чунин ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи падарона ба шумоён аз номи кулли хонандагон омӯзгорон ва падар-модарон саймона изҳори сипос менамоям. мо ҳамчун наврасони хушбахт ваъда медиҳем ки тамоми донишу маҳорати худро барои омӯхтани фанҳои дақиқ равона карда дар оянда барои хизмат ба халқу ватани худ мутахассисони беҳтарин хоҳем шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз ҷараёни корҳои сомониёфта ва суҳбат бо омӯзгорон таъкид намуданд ки бо фароҳам гардидани шароити муосири таълим маорифчиёни ноҳияро зарур аст ки дар баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон ва афзудани дастовардҳои соҳа сайю талоши бештар намоянд ва дар тарбияи дурусти насли наврас саҳми муносиб гузоранд. дар муассиса ҳамчунин ҷиҳати татбиқи бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, шароити мусоиди илмомӯзӣ аз ҷумла утоқҳои фанни химия, биология, физика ва озмоишгоҳ фаъолият менамояд ки ҳамаи онҳо бо техникаву технологияи насли нав муҷаҳҳаз шудааст. қобил ба зикр аст ки корҳои сохтмонӣ дар бинои нав соли 2019 оғоз гардида, он дар муҳлати муайян гардида аз ҷониби фармоишгар муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо ва пудратчии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сафедобтур ба анҷом расонида шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозии кулли омӯзгорону хонандагон аст ки имрӯз пешвои муаззами миллат ба ноҳияи Темурмалик омада як муассисаи чорошонаи замонавӣ бо тамоми шароити хонишро мавриди истифода қарор доданд. ғамхоран ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат бовар мекунонем ки сатҳи сифати таълими шогирдонро баланд бардошта дар оянда шогирдонро дар олимпиадаҳо ва дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ омода намоем. имрӯз дар симои хурду бузурги сокинони ноҳияи мо шодию нишод ҳувайдо аст, чунки аввалан ҷаноби олӣ бо қудуми мубораки худ ба ноҳияи мо ташриф оварда сари мо сокинони ноҳияро ба осмон расонданд. баъдан мо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз соҳиби як муассисаи наву замонавӣ гардидем. айни замон бунёди чунин муассисаҳои бузургу боҳашомат дар рушди соҳаи илму маориф заминаи мусоид фароҳам месозад. қайд кардан ниҳоят зарур аст ки ин ҳама самараи кӯшиши заҳматҳои чандинсолаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошад. маҳз бо шарофати ин марди бузург мо имрӯз дар фазои сулҳу оромӣ озодона кору фаъолият ва зиндагӣ менамоем. ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо омӯзгорон дар якҷоягӣ бо кумитаи падару модарон кӯшиш менамоем як насли бо илму бо фарҳангро таълиму тарбия намуда ба вои расонем. бо дар назардошти талаботи замон дар шафати муассисаи мазкур майдончаи варзишӣ бозиҳои футболи хурд, волейбол, баскетбол ва майдончаи ҳарбӣ барои гузаронидани машғулиятҳои омодагии дифои ҳарбии хонандагон бунёд шуда, гирду атрофи бино бо дарахтони сояафкану ороишӣ зебо гардонида шудааст. ҳамчунин саҳн ва роҳравҳои муассиса дар масоҳати 800 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида,
20 адад чароғаки равшанидиҳанда насб шудааст. мо омӯзгорон хуб дарк менамоем ки ватани маҳбубамон тоҷикистони азиз ба мутахассисони соҳаҳои техникиву технология ва фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ниёзи бештар дорад. ба татбиқи ҳадафи чоруми миллии стратегии бо суръати кишвар ба омода намудани донандагони ин соҳа вобастагии калон дорад. бисёр ба маврид ва хуб аст ки пешвои муаззами миллат солҳои 2020-2040-ро 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ эълон намуданд. мо бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои муҳтарам пешвои муаззами миллат мустаҳкам камар бастаем ва дар оянда ваъда медиҳем ки ҷавобан ба ин ғамхорию таваҷҷӯҳ дар оянда мутахассисони хуб тайёр намуда дар пешрафти ватани хеш ҳиссаи арзандаи худро мегузорем. шукри истиқлолияти давлатии ватани азизамон Тоҷикистон, шукри пешвои муаззами миллат мекунам ки ман ҳамчун духтари деҳотӣ тибқи квотаи президентӣ соли 2004 ба факултети филологияи тоҷики донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб дохил шуда онро соли 2009 бо муваффақият хатм намудам ва айни ҳол дар зодгоҳам ҳамчун омӯзгор шуда кор мекунам. ин сиёсати оқилонаи сарвари давлат аст ки мо омӯзгорон ва хонандагони ин муассиса соҳиби чунин як муассисаи зебову замонавӣ гардидем ва ҷавобан ба ин ғамхории пешвои муаззами миллат гуфта метавонем ки мо сиёсати пешгирифтаи сарвари давлатамонро дастгирӣ намуда баҳри таълиму тарбияи насли навраз саҳми босазои худро мегузорем. аснои шиносои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ҷиҳати истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда ба маорифчиён дастуру супоришҳои мушаххас доданд. бо фароҳам шудани шароити хуби таълимӣ маорифчиёни ноҳияи Темурмалик ба сарвару роҳнамои маорифпарвари худ изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки дар ҷавоб ба ғамхориҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми малакаю дониши худро ба харҷ дода дар тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ саҳми муносиби худро мегузоранд. имрӯз дар ноҳияи Темурмалик асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маркази ноҳия яке аз рамзҳои асосии давлатдории парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. майдони парчами давлатӣ дар масоҳати умумии 10275 метри мураббаъ бунёд гардида қомат афрохтани парчам ба симои ноҳия ҳусну таровати тоза зам менамояд. баъди ба истифода додани майдони нишон ва парчами давлатӣ акнун барои истироҳату фароғати сокинони ноҳияи Темурмалик имконияти хуб фароҳам гардид. иттилоъ дода шуд ки баландии парчам бо дар назардошти сутунпояи он 50 метрро ташкил дода дарозӣ ва паҳноии матои он 14 ба 7 метр мебошад. корҳои бунёдкорӣ дар боғи парчами давлатӣ соли 2018 оғоз гардида он дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд ба итмом расонида шуд. аснои шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сифати корҳои анҷомёфта изҳори қаноатмандӣ намуда қомат афрохтани парчами давлатиро дар маркази ноҳия иқдоми нек ва наҷибона хонданд. ҷиҳати зебою назаррабо гардидани боғи парчами давлатӣ 500 ниҳоли ҳамешасабзи арча, 200 дарахти ороишии маҳаллӣ бо хориҷии навъҳои манголия, клён ва каштан шинонида шуда атрофи парчам бо деворнигораҳои замонавӣ иҳота гардидааст ки инъикоскунандаи расму оинҳои миллӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки ҳамин гуна корҳои ободонию бунёдкорӣ дар дигар деҳоти ноҳияи Темурмалик идома дорад. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба ҷумҳурии Қазоқистон вориди пойтахти ин давлат шаҳри Нурсултон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Нурсултон Назарбоев раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон Аскар Шокиров ва дигар намояндагони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. дар ин сафар раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро раисони кумитаҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари дастгоҳи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд.
имрӯз дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии қазоқистон раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо нишони эҳтиром ба таъриху тамаддун ва ваҳдату ягонагии мардуми кишвари дӯсти Қазоқистон дар шаҳри Нурсултон дар назди маҷмӯаи муҳофизони ватан гулчанбар гузошта бо лаҳзаи хомӯшӣ хотираи шоҳидони роҳи озодии ҷумҳурии Қазоқистонро пост доштанд. Дар маросими гулчанбаргузорӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон Аскар Шокиров ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ карданд. дар доираи барномаи сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон нимаи дуюми рӯзи 23 сентябр музокироти васеи ҳайатҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон доир гардида зимни он масъалаҳои рушду тавсеяи робитаҳои байнипарламентӣ инчунин муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии ду кишвар баррасӣ шуд. Нахуст раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои даъват ҷиҳати анҷоми сафари расмӣ ба ҷумҳурии Қазоқистон ба раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев изҳори сипос намуданд. Дар рафти мулоқот вазъи имрӯза ва дурнамои рушди робитаҳои байнипарламентӣ бо сенати парламенти Қазоқистон ба таври муфассал муҳокима гардид. Таъкид шуд ки ҷониби Тоҷикистон бар рушди ҳамкории мутақобилан судманд бо парламенти Қазоқистон дар доираи ассамблеяи парламентии созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда ҷонибдорӣ боз ҳам фаъол гардидани ин робитаҳо мебошанд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ саъю талоши бисёрсола ва нақши муассири роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистону Қазоқистонро дар таҳкиму густариши муносибатҳои ҳасана ва рушди бемайлони ҳамкории дуҷониба дар соҳаҳои гуногун ниҳоят назаррас арзёбӣ намуданд. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба рушду густариши муносибатҳои ду кишвар дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва ҳамкорӣ дар соҳаи ҳарбиву техникӣ табодули андеша карданд. новобаста аз вазъи мураккаби эпидемиологӣ ҳаҷми гардиши мол байни ду кишвар дар соли 2020 ба нишондиҳандаи $1 миллиард штатҳои муттаҳидаи Америка наздик шуда. соли ҷорӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб $100 миллион афзуда аст. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз тамоили мусбати рушди ҳамкории тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистону Қазоқистон изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид доштанд ки дар ин самт иқтидору захираҳои мавҷуда ба пуррагӣ истифода нашудаанд. дар баробари ин ҳавасмандии ҷонибҳо ҷиҳати тавсеяи ҳамкорӣ дар соҳаҳои кишоварзӣ, амнияти озуқаворӣ, рушди сайёҳӣ, маориф ва дигар бахшҳои фарҳангиву гуманитарӣ изҳор карда шуд. ҳамчунин зимни мулоқот масъалаи вазъияти мураккабу хатаровар дар Афғонистон мавриди муҳокимаи ҷонибҳо қарор дода шуда таъкид гардид ки вазъи ноором дар ин давлат на танҳо мушкили мардуми афғон балки мушкилоти тамоми минтақа ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки барои ҳалли ҳамаҷонибаи мушкилоти Афғонистон қабл аз ҳама таъсис додани ҳукумати фарогир шароити зарурӣ ба ҳисоб меравад. дар робита ба вазъи мураккаби кишвари ҳамсояи Афғонистон таҳкими ҳамкории ҳарбию техникӣ байни ду давлат муҳим ва афзалиятнок шуморида шуд. дар поёни музокироти ҳайатҳо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз пазироӣ ва меҳмоннавозии гарму самимӣ ба ҷониби Қазоқистон изҳори сипос карда аз раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон ҷиҳати анҷом додани боздид аз Тоҷикистон даъват ба амал оварданд. пас аз мулоқоти ҳайатҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон маросими ба имзорасонии созишнома оид ба ҳамкорӣ байни маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид. созишнома аз ҷониби раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев ба имзо расид. таъкид карданд ба маврид аст ки тибқи созишномаи ба имзо расонида шуда дар қатори
қатори дигар масоили ҳамкорӣ бо мақсади тавсеяи муносибатҳои байни парламентӣ, палатаҳои болоии парламентҳои Тоҷикистону Қазоқистон таъсиси комиссияи доимо амалкунанда пешбинӣ гардидааст. таи ин солҳо робитаҳои парламентӣ ва байни парламентии Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон аз тарафи гурӯҳҳои дӯстӣ амалӣ карда мешаванд ва таъсиси ин мақоми нави корӣ ба тақвияту густариши бо тадриҷи ин муносибатҳо мусоидат хоҳад кард. дар идомаи сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Қазоқистон раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ҳокими шаҳри Нурсултон Алтай Кулгинов мулоқот анҷом доданд. зимни мулоқот масъалаҳои мубрами вазъи имрӯзаи ҳамкории мутақобилан судманди Тоҷикистону Қазоқистон аз ҷумла дар сатҳи муқовимати маҳаллӣ ҳокимияти мавриди баррасӣ қарор гирифт. раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тамоили рушди босуръати шаҳри Нурсултон баҳои баланд дода таъкид намуданд, ки васеъ намудани доираи робитаҳои байни воҳидҳои маъмуриву ҳудудии ду кишвар қабл аз ҳама пойтахтҳо муносибатҳои байнидавлатии моро тақвият мегардонад. ҷонибҳо ба масъалаҳои табодули таҷрибаи идораи хоҷагидории шаҳрӣ, инфрасохтори нақлиёт, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, инчунин рушди ҳамкории иқтисодӣ дар сатҳи тиҷорат, саноат, сайёҳӣ, фарҳангии ҷавонон ва варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. дар ин самт омодагии шаҳри Душанбе барои ба роҳ мондани ҳамкории судманд бо соҳибкорону ширкатҳои ҳавасманди Қазоқистон бобати ҷалби сармояи мустақим ва истифодаи самараноки фазои мусоиди соҳибкории пойтахт иброз гардид. дар фарҷоми музокираҳо раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ҳокими шаҳри Нурсултон Алтай Кулгинов ёддошти тафоҳумро дар хусуси барқарор кардани муносибатҳои бародаршаҳрӣ байни шаҳрҳои Душанбе ва Нурсултон ба имзо расониданд, ки амалигардонии он бо рушди минбаъдаи ҳамкорӣ ва равобити дӯстии байни пойтахтҳо шароити бештар фароҳам меорад. пас аз мулоқот бо ҳокими шаҳри Нурсултон, раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз пажӯҳишгоҳи тадқиқотиву лоиҳакашии Астана генплан боздид ба амал оварданд. иттилоъ дода шуд, ки мақсади асосии фаъолияти пажӯҳишгоҳи тадқиқотиву лоиҳакашии Астана генплан баландбардоштани самаранокии фаъолияти ҳуқуқэҷодкунӣ ва тақвияти нақши илмии ҳуқуқ дар таъмини рушди иқтисодию иҷтимоӣ, ширкат дар таъмини ба ҳисобгирии ягонаи давлатии санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Қазоқистон, пешбурди феҳристи давлатии санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Қазоқистон, бонки намунавии назорати санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Қазоқистон, базаи ягонаи маълумоти тадқиқоти таҳлиливу иҷтимоии мақомоти давлатии Ҷумҳурии Қазоқистон, ки аз бюҷети ҷумҳуриявӣ маблағгузорӣ карда мешавад ва таъмини фаъолияти низоми иттилоотӣ, ки ба дастрасии мақомоти давлатӣ шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ ба иттилои ҳуқуқӣ бо истифода аз технологияҳои компютерӣ мусоидат менамояд ба ҳисоб меравад. ҳамчунин раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз маркази мониторинг ва вокуниши фаврӣ икомеки ҳокимияти шаҳри Нурсултон дидан намуданд. дар ин ҷо ба раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иттилоъ доданд, ки маркази мазкур бо реҷаи шабонарӯзӣ фаъолият карда ҳамаи марказҳои тамоси муассисаҳои коммуналии шаҳрро мепайвандад ва бо ҳамин тариқ нуқтаи марказии робита бо аҳолӣ ба шумор меравад. дар маркази икомек 60 мутахассис тавассути 6000 камераҳои мушоҳидавӣ ба таври шабонарӯзӣ ҳолати таъмини амнияти шаҳрвандонро назорат менамоянд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.